Ассалому алайкум бародарон, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Инҷо олами чиқолҳо аз магазини Автолайф аст ва ба саҳми ҳамаи бародарон мерасонум, борҳои нави мо омада расиданд. Чиқолҳои оригинал ва поликҳои оригинал барои тамоми намуди мошинора овардагием. 15% скидка дорем барои подписчикора. Шумо танҳо занг бизанед, мо дар муддати 5 дақиқа бори шуморо ба ҷои гуфтагитона равон мекунем. Биё ту ба Автолайф, пулот намешава ҳайф. Мошина фасон бикун, душман бина кина кайф. Бародарҷон, биё, беҳтарин чиқолҳо дорем, сифат дар ҷои аввал аст ва нархҳо барои тамоми подписчикора дастрас аст ва арзон астай. Боварӣ дорум, ки кадом бародаре ки аз мо чиқол харидагӣ аст, то ҳол норозӣ нестанд. Саломат бошен, Худованд меҳрабон ҳамата нигаҳбон бошад. Бо Алиф соҳиби мошини нав шавед, пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. Солона ҳамагӣ 16% бо доллар. Муфассал дар сайти авто.алиф.тж ё ба рақами 900 занг занед. Марҳамат бародаро, Audi A6 солуш 2015, объёми моторуш 3 дизелай. Ҳуҷҷат тонировкаш солона. Свечам хайхтон дидистен. Зама ҷо шахшу манавор мегирам. Хай харидори аниқ бошен, занг мезанед, ака барои шуморо бештар маълумот метавад. Дару электро, бадлес лифт, начхолаи муҳрагӣ задагиянд. Старсту бур компютер, охлаждение, массаж, бо поли наворот салюкам дорад. Ягай хафан мегире. Пробегиш 110 ҳазорай. Хуб, монитори автоматӣ дора, мақсад кнопкара меҷиқи, худаш автоматӣ монитор меброяд. Полный наворот. Куҷо шиди соҳибаш? Чанд сум гуфти ака нарха? 260 ҳазор. 260 ҳазор. Ҳамин номро ҳамоно мешаване? 92 70 560 61. Занг мезанед, харидори аниқ бошен, яка барои шуморо бештар маълумот мета. Хуб, 988 88 39 18 номрои вайлонаш. Мазда 6 бародаро, солуш 2006, объёми моторуш 2 бензин. Газам дора ки бензин холи? Ҳуҷҷатҳош ҳаста? Як сол ҳуҷҷат дора. Марҳамат, тоз як салон шам мегирем, тамошо кунем. Даро электропакет, коробкаш автомат. Хуб, як салон ҳам як тамошо кунем бародаро. Моторша? Не, моторша. Чанд сум гуфтесен акайра? Хуб, 40 ҳазор бо муомила дора. Номрои акара мемонам, занг занед. Номеро 918 57 55 59 занг мезанед, барои шуморо бештар маълумот мета. Касое ки Мазда дар кор, ин барои шумо бародаро. Аллада бародаро. Хуб, 2009 солаш, объёмаш 1.6. Хуб, як тамошо мекунем. Салонаш. бинен. Дарои ақибиш ручной. 2009 1.6. Хоб 4 та электропакет, коробкаш механик. Хоб инҷа монитор доштай бо приборош. Сасани сос. И уҷа дорака? Газ бензин ая? Чӣ хеле? Чанд та гуфтасия? 42 та. Хоб номро чанда ака? 5 1. 5 1. 92. 92 87. Марамат, занг занг накарда хатиш муомила кунед. Мошине ки ҳол дастем, метавонед тариқи Алиф Кредит харидорӣ намоед, бародаро. Астраҷи, бародарон, 98 гуфти яка? 98 сола, объёмаш 1.6 16. Як тамошо мекунем. Сасан соза, ягон ҷош хӯрошдаги, ягон чӣ надора. 100%. Як салонша бинед. Чанд сум? Чанда? 98. Газ бензин ака? Бензини холӣ ая? Чанд сум? Дарои ақибаш ручной. Мотор чанда? 1.6. Дарои пеш электропакет, коробкаш механик. И кондиционерш кор мекунад? Не, не. Надоран ё кондиционер? Дора, кондиционер кора мекунад. Дорау кор намекунад. Чанд та гуфтед, ака? 45 та. Бо муомила меша охи, а? Сиёҳ, а? О, сиёҳ, сиёҳ. Номро тамаги ака? Номро чанд? Номро телефон. 93. 93. 198. 198. 58. 58 40. Марамат, занг зана када хатиш муомила кунед. Мошине ки ҳол дастем, метавонед тариқи Алиф Кредит харидорӣ намоед, бародаро. На Хундай Токсон дай, бародаро, 2011 сол, объёмаш 2. Тамошо мекунем. Балонош навай, краскашам сос, ягон ҷо чӣ надора. Ина салонош. Братам, я хэтчбек дорем, на. Ҳамина гирм, ака. На ақиб шамия бинед. Электропакет, чехолои нав. Хоб, коробкаш механик, состояние зур, тоза. Объёмаш дай гуфтем 2011. Чанд та гуфтед, ака? 130. 94 44 66 72. Марамат, занг зана када хатиш муомила кунед. Мошине ки айн ҳол дастем, метавонед тариқи Алиф Кредит харидорӣ намоед, бародаро. На як класс, бародаро, 2007 сол, объёмаш 3.5. Хоб, як тамошо мекунем. Хоб, як салоншо бигирем, бинем. Салонош тоза. Номрош хатия, ин номрош подарка будай. Қибош манзини уҷа дора, ака? Солона уҷа дора, мега. Ха, электропакет, на потолокаш кожаный салон. Биё, ҳай ки бибин, ба сумшате тари мега соҳибиш. Хоб, коробкаш автомат, монитор, люк дора. Кожаный салон. Состояние зур. Чанд ҳафтаст якайра? 140 мегем, бо савдо мешавад. 140 та бо муомила мешавад. Номро та мега ака? 918 918 38 38 146 146. Марамат занг зан. Акада хатиш муомила кунед. Мошинчаш беҳтарин ай. Мошини кайон лесе метавонед таърихи Алиф кредит харидорӣ намоед бародарон. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing.